ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур аз яхш омадем ба канали мо. имрӯзанги навори мо дар бораи портери фурӯшӣ мешавад. навора то охир тамошо кунед, видеода яктаи лайк намонед, одами портер харда бираса видео, ё ки видеора ба одамое ки портер гуфта гашта боша авояда роя кунед бародаро. ҳамин портер фурӯшиай ҳозир маълумотоша ҳамаша метавонед маълумоти пурраро бигиред, баъдан харидори аниқ шуда алоқа мебароед, занг мезанед бародаро. Портер 2006 солаш, мотори интеркулер спалкадор борт кардагӣ. ҳозир майда модерношон полни нишон метем. Мана аввал мана лавовояро тамошо кунед, ягон хеле кафидагӣ вай надора, лавовои 100%. мана акнун дурунша мебинем. ҳуҷҷатош ҳастай бародаро, утилу дигар ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст. бо маълумоти пуррара мегирем. занг зада ай соҳибуш. хай хито медонед ино электропакет мешаванд, коробка механика, 5 скорсай. пробегаш 227 000, кондиционер дора, печка дора, спалкаш, сидинё кожаи истисоли Корея. хай вайша хито медонед. коробка механика. мошин нахаду ҳайкада гаштаги мошина ягон кор надорам, мешинем сразу ҳай мекунем бародар. агар ягон корҳои косметики кардани бошед ихтиёри хитонаед, яке мошин нахаду истодагӣ бемалол ҳай када коротона буд карда метавонед. ҳолати балонҳо мана ин балонҳо қатъи оли хеле ҳай мекунем, оли ҳастай бародар. агар кунем балонҳои қариб ки навай қафор нав буда пешаш камтарак вай, лекин қатъиам хеле ҳай када мешавад. бародаро мана борт кардагӣ солша гуфтем 2006 дизела, ино хто медонед. борт кардагӣ тайёр, ҷои кори тайёр айда кортона биёмед. майда майдаҳои зайқафошам гузашта нишон медиҳем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, собиқ ном Кӯйбеш. мана борт кардагӣ тайёр, ай берун. мана бортҳои вай, бортҳои тахтагӣ ай гармидан 100%, любой чи бор кардан мегирем. хай ҳолатоша хитон дидем бародаро. нарх навоша бародаро 88 000 сомон гуфтеста, бо камтарак муомила дора, бисёр не, барое ки нархша ҳамин қариб ҷои пулгиришта часпонда мондагия қариб камтарак муомила дора. 88 000 сомон гуфтеста, муомила дора. бемалол усто қати меоен, мошиншиносдан қати меоен, хито меоен фарқ надора. бемалол омада санҷида ай пеш дида баъдан харидорӣ мекунем. фақат харидорои аниқ соҳиби мошин илтимос кард ки мана чӣ савдое дорем вай дорем, пеши мошинда мешавад бародаро. ҳамаш марамат кунем. электропакето 100% кор мекунад. ойнаош 100% кнопка қати, спалкадор, борт кардагӣ тайёр. гуфтем ки ҷои холӣ тайёр аст. одами фаҳмидагида ҷои кори тайёр аи мегирем сразу айпаи кор. мана касе гири барака ёва бародаро, касида маъқул шид, биёен харидорӣ кунед. ай пеш дида савдош дар пеши мошина бародаро. 88 000 сомон камтарак муомила дора. марамат.